Сарпарасти кулл ташкилоти амонатии қарзии хурд «Эмин Сармоя». Дигар мушкили молиявӣ нест. Хай, чӣ рӯзаю хираби иҷа одамо су метиҳанд. Ин администраторшон кия? Чӣ гапа ираби чога мехӯре администратор? Абу? Гой? Администратор, ираби чӣ ҳолай? Эй, чӣ ҳола ира би пашма ира саг намехӯрад. Шумо мода чӣ додесте? Шога, хебра, ту мошина заводить кӣ. Э, бача, мошина заводить кӣ мегум та. Бира заводить кӣ, тез гарм шав, ози ман мебиём. И чия ёхи афтаби? И одам бихӯрам иҷа мо саг намехӯрад. Мошина заводить кӣ мегум, а бача. Мегум, калид ҳамуҷа. Мошина заводить кӣ, тамом. Аҳа, тамом. Шумо инсоф доре охи? Иҷа мо одамо су метиҳанд, мешинанд, мехӯранд иҷа. Ҷа просто намехӯрем ку. Одам одамгарӣ гуфтанӣ ҳастай. Ну и зачем ты с ним так поступаешь? И меня заставляешь врать. Пойду цветы поставлю. Уж очень они красивые. А не надо было пропадать на 5 лет. Как всегда. Айгуля? Номи мада навис. Одамо ягон ваян шумо дохи, одамо иҷа су метиҳанд, меоянд, мехӯрам. Ман ҳайрон мешавам да ин мардумда. Э, ҷеранаки ма ҷеранакай охи, ираби ираби охи, думбачаи ҷеранакаби, думбачашаби охи. И асалай, асал, асал. I love you. Ренҷфо, ренҷф, ренҷфо. Салом алейкум. Сози, родной, тенҷи, хуби? Кам тарак биши. Ҷои нанги номус омад, ага якамтар боло биши, родной. Номи ма Абу. Сози, тенҷи, родной, бизан, хис хоруса бизан. Камтара гузем, я 10 метр мерем. Ҳал намешава, хия бача. 100% мешава. Ка, куҷо рафтеси? Ака, мара мепартой, куҷо мери, ака? Ман гум мешавам дар ин шаҳра, намедонам, ака. Беохи, ман раҳпулӣ надорам, акаҷон. Ака Абу, ака. Бародари азиз, ака ҷои. Ака, бес. Ина, ина. Бес, ака, ба худо надорам ман раҳпулӣ. Ҳазор раҳмат, калон надорум, ширина. Э бача, э харият ки ягон чизи соз надоштада, кати ҳам як чизи пусидагӣ наке, тра ҳам як чи доима кардӣ. Ки буд? Ту ки ҷода мегардӣ? Ман ки Ҷурабека занг задам, ҳамсинф, ҳоз мебиём, мебарам. А, Ҷурара мегӣ? Миём гуфта? Ҳоз мебиём. Ма ту гуфтиша ки ки ҷо биё? Ина мен номи онҷа гуфтум, мебиёзи. Тамом, агар нем гуфтиша ки чойхонаи Сайёҳ биё. Хай, биё, то ино айгардиш мебиёя, ба фикрам. Рафтам, а? Ба чиё ту ҳамин вақте ки ман тура мегӯм, ту мара аҳамият наметиҳӣ, охе? Ака, хи гуфтӣ мошина заводить ки, гуфтам, чӣ мошина заводить кунам? Мошин зани ман вақте ки гуфтум, та уҷада медонӣ, вай любови ма буд, фаҳмидӣ? Кия духтар? Вай лянга тай, вай дидӣ, ман вай кати ишқу ошиқиёе кардагим шога. Боз ман нақлат мекунам, ин ошиқиёи ту ҳичиай, фаҳмидӣ? Бел тағо. Эмиҷо ташна шудам, я об рез. Ҳал. Хоб набурдаист даш. Оби шумои тағо? Ҳо. Мешава. Коро ҳал шид? О, ҳал шид. Эмиҷо. Бенама. Тинҷай? Ҳамин шумо тағо умуман хоб мекунед? Аку дар ин сини сол мо ҳамқа хоб мераванд, духтаром. Ту чӣ хоб нестӣ? Ман ама ширинӣ медонӣ ко. Дар шаби ширинӣ мехӯрӣ? Бе намешавад. Ҳар як инсон як камбудӣ дора, як хобӣ дорад, чӣ мегӯяд? Мор. Нафаҳмидам тағо, шумо чӣ гуфтем? Мор гуфтем? Моро саҳар бедор ку. Ман чи шумо да будильникам? Шаб хуш. Кобра. Привет, мам. Как дела? О, привет. Ну, как день прошел? Нормально. Нормально. Ты разве так мне всегда отвечала? Рассказывай, что-то случилось, да? Да нет, в целом все нормально, мам. Настал тот день, когда я впервые в жизни заплатила за мужчину. Вот тена. Ну, значит, он нуждался. Молодец, дочка. Не думаю, мам. А кто это? Абу. Абу? Да, представляешь, появился в моей жизни опять. И вот с такой проблемой. Ладно, это не проблема, с сюрпризом. Пришлось отдать последние деньги, которые были на карте, и буду ждать зарплату. Так он, наверное, вернет. Абу. Да? Вернет. Цветами. Ой, дочка, дочка. Видишь, вновь мы с ним встретились. Значит, это судьба. А от судьбы, как говорят, не убежишь. Мам, какая судьба? Это просто случайность. Пойду переоденусь, потом расскажу подробности. Ай, случайности не просто так случаются. Да, еще раз подумай. Я думаю, если ты вновь с ним встретишься, значит, тебе точно надо подумать. Четко, ровно. Посмотрим, мам, посмотрим. Читай. Сейчас приду. Я говорю, что это судьба. Молодежь не верит. Чандта шуд? Инами дута. Дадам дод ё амаким? Дадат. Шумо нагуфтед. Ҳай, ду пачка ту додӣ, амаким дод ду пачка дига, ёрдам кохи, бегона нестем. Яке дигар рум нашид, якте дига мешид, кор буд мешид. Хай, тағо, хотири шумо ман худам як пачка худам хуш мекунам. Худ хуш мекунӣ? Ҳо, тағо. Саломат бошӣ, кабриз нахӯрд, қалтақсан барака ёбӣ. Анаку баъзе хобум мебара, барои ҳамин хобум намебурд. Тағо, шумо зиқ нашавед умуман. Ҳамин саломатии шумо мода муҳим, тағо. Ягон чиз ба маза хӯрдаист дита? Мураббои анҷир. Анҷир? Анҷир, аз заводи худмон. Заводи худмон? Мехӯре? Казаля мепурсам. Биё. Тағо. Охе, мо бам шини хедаем сини сол. Мо анҷира гу, анҷир чизи ба маза анҷир. Ма анҷира нағз мебинам, Эмиҷон. Ма анҷира нағз мебинам. Як чаше. О, хай, биё. Як чаше. Анҷири худмона гуфти, ё? Аз заводи худмон. Гирен, гирен. Не, не, гирен, пол мегирем. Чӣ харида? Дарқат ба маза буда инеки. Нихе анҷирша ман нахӯрдам. Неки ба маза буда. Рақат ба маза буда. Ай худмон нахӯр. Мушкиле ки саҳари саҳар мерӣ, фаҳмидӣ? Хонахари саҳар мерӣ. Барвақт? Барвақт мерем. Тағо, камта хор равем охи. Э, беҷон, ҳами хора шиди, як ҳами саҳар кора буд кана дар мактуб, ман биё хора охи. Ҳамун хонае мо баъд мегирем охи. Ягон кас мехараш охи, инҷа 100 гап хара, 100-та хона хара, Эмиҷон. Биям ла тамом кунем, гир, гир. Чӣ гуфт тактаба? Гуфт, сари раҳ буран, гуфт, омадан намебинем, туна. Немраи калон охи? О. Мебоша, ина, ина, нест. Ин амиай? О, намиай, ба фикрам. О, ина, ами хуча. И ҷура ту нарай омода. Ҷурабе кай гуфтем ку? Ури чӣ хели ҷурабе кай, ки ира афти мошинира биран саққачовай. Амиай, а? О. Яру буда ку. Ҷурабек? О. Пуш дара охи, биши мести ам хели гукада. Пуш дара. Чихе, ҷурка? Худаш намуд. Сӯзи? Кур бурус бестем траждат када. Ин саққачат ранги худат буда ку. Сангак? Ай када метони мошин? Не, як ҳама права надорам ака. Метониси, амира мегирифтем, медодем та. Ехе, пелико тамом ака. Я ренҷ гирем, чӣ гуфти, родной? Я ренҷ гирем. Ассалому, отаҷон. Ина омадам, омадам. Чӣ кор кардӣ? Ман ай пушти ту гап шунидам. Намедонам, ота, чӣ кор кардам. Мегам, дар авқот гӯшта бепартоӣ, опапа мекунӣ? Охи, отаҷон, дар хона дар авқотҳо гӯшт мепартидам, шумо ҷанг мекардем. Хиёл кардам, дар иҷарам ҷанг мекунам. Духтари сода, ӯ коре ки дар хона мекардем, бия баръакс чаку. Гӯшту пушту партотан гир. Э, агар ту гӯшт пушт напартоӣ, авқоти сергӯшт накунӣ, дар ино гуноҳ мегирӣ. Ката ката хӯрдагӣ. Ячи хӯр, ҷон гир. Ино хобан ина. Отаҷон, иш барвақт. Қудрат. Хова қудрат. Бедор гӯя пела чой гирем охи. То нисфи рӯза хоб меравем. Чиморо нигоҳ дорӣ? Одам дидаги нестӣ? Мурдам да ҳасрати рӯтон. Хезен, чойи саҳар бихӯрем. Соат чанд шид? Соат ай 6 гузашт. Ягон бор дидӣ ман соати 6 қад чой хӯрда бошам? Одами солим саҳар барвақт мехезад, чойи саҳар мехӯрад. Ҳам корда дер кардесен. Хезен. Ман раисам, кай фора меравам. Отам дастрӯшон шидагӣ, далави дастархон, шумоя интизор. Хуб намеша, хезен. Ҳамхе отам бугӯ агаре. Майли, бара чой тамом. Очамшонам бедор ку, ҳозир мебиём. Хоб, малиш, тезтар биё. Ай пишти хисрам саҳархез мешавам чи? Оташ? Лаббай. Оташ. Тинҷӣ? Занг мезананд. Кӣ? О, ҳамкурсато. Ҳамкурсам? Ҳа, кушои. Алло. Салом алейкум. Чӣ шуд ӯ масъалаи мо? Саломат бошед, саломат бошед, саломат бошед. Майлаш, хай ҳоли во мехӯрем. Хоб, хоб, майлаш. Чӣ гуфт? Розӣ шуданд. Худо ба шукр. Чӣ гап чӣ? Хайрияте. Дар ин хона ханда набуди, хи хандидесте? Акнун дигар фақат ханда мешавад. Сангалӣ, тӯй меши бачем, тӯй. О, чӣ хели тӯй? О, сарата дута мекунем. Ҳам як аташ бас аст, ман гуфтам ки зан намегирам. Зан намегирӣ? Мегирӣ. Зан нагирӣ чӣ? Шавҳар мекунӣ. Я нигари гапи зани ина бин. Шумо ором шавед. Чӣ хел ором мешӣ? Шумо ором шавед. Ман бо Сангалӣ гап мезанам ва розӣ мекунонам, шумо хавотир нашавед. Шуд, масъалаи Сангалӣ худа дор. Бо чӣ гуфт? Хай, акун мо розием, лекин онҳо як вохӯрданашон дар кор. Ҳеҷ гап не, бигзор вохӯрам, якдигара бинанд. Чӣ хел нағз, нағз тӯй мешавад. Хайрияте. Ҳамаш нағз. Ман метарсам ки ҳамин бачат бо ҳама корро расво мекунад. Бехавотир нашавед. Ман бо Не, охир вай гапзанӣ вай бин, вай ба ҷои он ки хурсанд шавад. Ман бо Сангалӣ гап мезанам вай розӣ мекунонам, шумо хавотир нашавед. Хуб, хуб. Хуб. Майлаш. Хуб, ман баъдтар боз занг мезанам. Бахтиёр, чӣ гапу хабаро ина? Акай Нусратҷон, барои ҳамун масъала рафтаг будам. Хай. Дигар аз ҳамон гапашон поён намераванд. Раисшон чӣ мегӯяд? Масъалаи охирин гуфт. Ма суҳбати охирине ки кардам. Набошад барам, бугӯ ки Нусрат розия. Ҳамин рӯз ин масъаларо ҳал. Хуб шудааст. Ай пай кор шуд. Майли, хуб. Гап ҷабор. Марбази коро. Чӣ хеле ака созӣ? Ака механди чо кард бо? Худата мегум, ҳайталира, ҳайталира. Бо чӣ гапа ака? Охе келин яке мешнава хафа мешавад. Хак мешнава, намешнава. Не охе ака, хафа мешава, мемонам, ман худам медонам. Майлаш, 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 мегум ки ҳами қадар ҳами бегаӣ меяву. Мега ки Ҳами худо ки мебахшиву ҳами да таъкид гашта мераса мега. Гуфтанаш мумкин мумкин. Як худаи сол наёфти охи сар хата. Ман худада чӣ кор дорам? Ман духтараш да кор дорам. Духтараш духтари хуб аст. Духтараш келини хуб дорем мо. Духтараш духтари нағзай, духтари нағзай. Не ки ин ки ҳайталӣ дорам. Уро ман кӯдакиш медонам охи ӯ ҷерихт. Мембра мерава, ҳамин нафс хат меравада ӯ. Дига илоҷ надора. Чӣ корш кунем? Не ки ҳам бегаи омада ҳамин гапа гуфт агар мушкаш. Ака, ҳоли барвақт ай корора мон. Охи келин хафа мешавад, чикор мекунӣ кор? Не ки гузарон? Баъд не ки ҳами келин ба фикрам келине така ай папаш маълум буд. Ҳами худату эмина ба фикрам миллиардер мекунада, миллиардер мекунад. Ха, худо миллиардер шави Нусрат ҷон, Нусрате. Гиред. Худоҷон, намешумориш? Мо шумо да боварӣ дорем. Бара асаботу ором мешид, агар мешумордиш. Эминҷон да боварӣ дорам. Ором бошед. Тағом то сари шумурдага туғри а тағо? Хак ба ҳар ҳол. Сухани шумо қонун барои мо тағо. Тағоҷон, хай муборак шавад, калита гиред. Саломат бошед. Муборак шавад. Раҳмат. Эминҷон, шумо да муборак шавад. Ки ҳуҷҷатош кардӣ? Тағо, як бора ҳама даъводаҳоша ман гуфтам Қудратҷонда. Ҳамаша мекунад, хона ба номтон мешавад, шумо як пеш омада имзо мекунед, тамом. Паго. Як бора мегиред. Насиб паго рӯз дига тайёр шуд. Хай тамом дигар хай. Муборак шавад хай тағо. Саломат бошед. Хоб, саломат бошед. Хоб. Хай домо дорӣ, чӣ ғам дорӣ охи дигар? И ронандаи бетоқат буда, сигнали да сигнал мета. И чӣ хел инсони бетоқат ай? И чашм намебинам, и сабз шуд, мо мерем. Тағо, ман одат кардагиам. Ҳар рӯз ҳамин аҳвол. Ҳамин кадом светофор набошад, местам. Ҳамин сурх меша, хай местам. Ҳамин зард меша, сабз шуд нашуд, дид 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 сар мекунанд. Ҳамун абуро ҳамин хела. Ҳамин бетоқат ай да. Ҳамун сабз шава, мардак қизиш мерава охи. Ҳеле мега ҳайф кунам, ҳайф кунам. Ин кор бовар кунед. Лайк абу одам бисёр буда леки. Муборак шава хона. Худо муборак. Раҳмат. Саломат бошед Эминҷон, ки хонаи ба дилам ёфтум леки Эминҷон. Ҳамин ҳуҷҷатош кай тиёр мешавад ку? Ҳуҷҷатош ҳамин як рӯз ду рӯз да. Ҳал мешавад? Бале. Бомдод қатӣ биёравем, биёравем. Охи Эминҷон, ҳамон хел намекардем, намешид, хонаро мумкин мехаридам. 100 та харидора. Меги хона даст медодем бо. Обиро сар хестем, хонаро гирифтем тинч. Хайна ҳозир мерем, тағо хона мерем, як чой кабуд серага ман худам дам мекунам. Чой мезанем. Як вақт чой нест Эминҷон. Рост агар терминал ҳакам, Бохтар мерам. Як хонадара хабар гирам, говмол чӣ ҳол дора. И ба ҳамеди абу шида, и ҳамун шога шога қадам ҷуро саргардонай. Дилам хавотирай. Як хонадара хабар гирам, тинч гирам, бо ҳуҷҷатоки бо мебиём. Тағо, ҳоли истен охи. Ҳамин мегӯм тағо, шумо чӣ қа вақт шуд танҳо худатон? Эминҷон, Эминҷон, ҳамин даврое ки ҳамин духтарча майдаҳак буд, ҳамин моиндар қамош натая гуфта зан нагирифта, инам истодум. Ҳамин ҳаётам барои духтарам бахшидум. Ина шукр теж ки духтара ба уру ҷавоб додем. Ана хай исшам фикр кидӣ меша аку остота бо як фикр исшам калан дар курай. Ҳавае мегӯм тағо, агар шумо тоқа давай хона наметарсед, зиқ намешед? Яку наметарсам, мард наметарсам, неки зиқ мешавам. Аку безан чӣ хел охи мегӯянд, зан чароғи хонай. Кору бори зан дигай бохи. Мора умри мо рафта изда, хай безанам қари он гузашт барафт. Хай буд ҳамин пирида бояд зан гирим нафт ку охи. Албатта тағо. Ана ман дабартон тағо. Кай ки ҳамин шумо тайёр шудед, гап занед Эминҷон. Як чашмак занед, тамом. Ман пеш пеш хостгорӣ мерам тағо. Раҳмат, раҳмат. Хай гуфтам фарзанд ҳамин бачаам да охи бачаам. Небо и земля цветными красками, на-на-на-на-на, поход за сказками, в мире Кабу? Чо кади шогаи саҳари рӯз кади ягон хоб по дидӣ чӣ? О, чӣ хела каналзе созе. Соз тинч? Ҳамазур? Ҳеч яками саҳари на то чам я меган сарта ду сар мекунем зан ёфтиям ма чӣ ёфтиям. Муборак шава ха. Раҳмат. Ба дидӣ шавхе? Охи не охи ака авая гуфтум ки бинем шавая. Ту чӣ хе надида ту мехези духтара хона мебари? Хай исуз ша бинем я разведка кунем бинем ша. Ин маъқул шава ба савразӣ чӣ мекунем ту охи? Рост меги ака о. Хай ту бигзар рӯзи ма я душаватса мекунем мебиём. Тамом ака. Располагайся. Чӣ гаца ака? Ям ранг хони худат бош охи. Ма я душаватса мекунем ози миём. Майли. Баргу чарга бинум. Ой Зайнабҷон мешид ҳам ёра руфта буд. Ҳичи намонда буди. Чанд вақт шуд руфтагӣ неста ин. Саломат бошед. Бобо Айталӣ, охи мошин об қатъӣ намеравай, и бензин мехӯрай, бензин рехтан дар корида. Ту мана пул мегӣ? О, ман киюма? Мана Ҳайталибой мегӯям. Фаҳмидӣ? Ман худаи киюм? Қудратуфо. Одамо орзу мекунад дар мошину шинум. Ман дар мошин шалақ қитишну бо раҳмат гу. Ҳайку, ҳайку боша. Ҳамқа пул гуфти чӣ шудӣ? Ҳайку. Ҳай ба намедонам бо пул мегӣ? Хонаи очатай хоҳӣ. Авлоди пас! Гӯшаи хонама! Авлод нагир! Я бор авлод гирифтӣ дар тепи сарат санг хӯрдӣ ку? Бас набудаму? Э, оли санг мезаги, шикем очаш тавлодаш нефаҳмидӣ? Эби шапкатам ги, ман шапкатам ги, сари калат ай сарат мона. Я борга бия пота мешканам. Бо бо омаде, бо омаде. Бо санг мезадаи мана. Пои қадаму да хок тура. Ба санг. Кай мана ба санг зада бошад? О, родной, родной омадӣ. О, а бача чӣ таи тана кардаи хунук пунук нагира? Салом алейкум. Салом. Аз шаҳр омадам. Я тутоқа закалонем, ман закалонем. Синок. Чӣ хе буда и ҷиян соза ёхи? Соз, соз. До салом гуфт. Чиро мековӣ? Ҳеч ка нест. Киҷо шуди шога? Ам шогра ту овардӣ? Хай, баъд чо карда? Хонаи ман чӣ мебарӣ шогра? Чӣ ба охи? Ба ҷои мана хош мекунӣ? Хай, ҳамсоя охи. Ҳамсоя. Вай барои ман ҳамсоя нест, фаҳмидӣ? Э, гӯш кун, ман қатъи отай ва ҷура будум. Вай одамгарӣ, оташ одамгарӣ надорад. Бо ҳафили худаш, бо қатъи бачаш ту ҷура шав. Хай, родной конфликт байни шумо да буд. Мо ҷавоно ина, мо мирно живём, мирно. Або. Я духтар дошти, на дудиша ина, ақиби зиндагиш гашта, намурда ина. Вай садқаи духтар шава, фаҳмидӣ? Мо ба худ обрӯ дорем, моро кӣ мегӯянд? Моро ҷорубуфо мегӯянд. Абуҷон. Хай, ки ҷорубуфоем, родной, ба химон. Қади ҳаре, ҳар кал кур қади накард дига. Кан айво кан тамом дига. Неки эҳтиёт ки таухи асабӣ наша, родной, давлин павлин назан, ох мо ҳамин қа одам дорум дар ҳаётум. Корои ту мекунӣ, баъд давлета мезана. Хайрият ки омадӣ, ман я шустра шаҳр мерам, мегардум, мебиём. Болишта бине. Болиштамам ҳаром кардан ҳамаше. Апай Марьям, Ҷои кори мара дидем. Кае ки дилтон хост, биёен, дарои мо ҳама вақт барои шумо кушода. Раҳмат, ҷони ман, оли ягон рӯзи бекорида ҳатман мебиём. Амираҷон, ту барои чӣ хап истодай? Барои ишқу муҳаббатат ягон ҳаракат намекунӣ? Барои ишқу муҳаббатам мегӯянд, ки дар хушбахтии як каси дигар хушбахтӣ сохта намешавад. Баръакс, ва ё дар хушбахтии ту хушбахтӣ сохтан, ва ё ҷои туя гирифтан. Фикр мекунем, ки ман шанс дорум? Албатта, ки дорӣ, шанс доим ҳастай. Агар ман кӯшиш кунам, Эмин кӯшиш мекунад, кори ма бефоида намешавад? Э, духтар, ман дар бари ту ҳастам, ту фақат таслим нашав, тамом, фаҳмидӣ? Э, оташ. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Эҳтиёт кунед. Ман ба тед, ман Не, не, ҳозир, ҳозир. Дар кор эҳтиёт кунед худатон. Оҳиста. Бед, ман мехапам, ман мехапам. Сартед. Оста, оста фуроед. Оста. Э, ман дати, ча? Охе, ота, ман ҳамира гуфтам, ҳамин рӯз мечинам. Шумо чӣ ба буромадед? Ҳамин рӯз мечинам. Ту кайҳо бояд мечидӣ? Хай, шуд. Дер кард, бачам, ҳеҷ гап не. Фуроед, оста, оста фуроед. Оста фуроед. Ой. Сандалӣ тинҷиай? Оча, тинҷи ва мо ҳамон гуфтагӣ тунайку, вай, ман розиюм. О, бисёр хуб, ки ту розӣ. Фақат як шарт дорум. Чӣ шарт? Ма ӯ духтара бояд бибинем охи. Э, хайр, мебинӣ, албатта мебинӣ. Охи, чӣ хел мебинад? Вай падараша медонӣ ку, вай падараш намемонад. Охи, ота, ман карточка нагирифтаистам ку, охи, бояд бибинем, маъқул шава, багиру. Хай, мо дидем, охи, мо дидем, духтари хуб, ҳама ҳам чор мучалаш буд. Не, ман бояд бинам, ота. Рост мегӯяд, охир бояд бинад. Чӣ, ман туя дида гирифтам? Бармон, хурмоя бармон. Нафаҳмидам, чӣ ба ин хел гуфтед? Хай, ман ҳам ту як шӯхӣ кардам. Шӯхии беҷо кардед. Ҷавонии худамона ба ёд биёред. Ҳар боре ки аз пеши дарвозаи мо мегузаштед, як харчае аз болои девор мепартофтеду тохта мерафтед. Ёдатон ҳаст, даруни пахта ба як халта пахтаи пурра оварда пеши ман мемондеду халтаи холия гирифта мерафтед. Дар тӯй чӣ кор мекардед, а? Ҳама рақс мекунанд, суруд мехонанд, шумо бошед, ду чашм тарафи ман, аз ман чашм намекандед. Худои тоба, қаровулӣ мекардед ку. Ту барои он ки дӯст медоштам. Хайр, бигзор якдигарра бинанд, як бор не, чанд Не, бор ман бинанд, санҷанд, фаҳманд, баъд тӯй мекунем. О, дуруст, охи, ман муқобил Не. нестам занак, охи. Не, бинед, Даутеш, барои чӣ ман ин гапҳоя гуфтодем? Ин қадар ҷидошавӣ зиёд шудааст, ки намедонам барои чӣ ҷавонои ҳозира ин хел ҳамин нав тӯй мекунанд, ки аллакай ҷудо мешаванд. Як ҳафта гузашт, нагузашт, ҷудо мешаванд. О, шояд яке аз сабабҳояш ҳамин бошад, ки ино во намехӯранд, якдигарра намебинанд, Намешиносанд. Намесанҷанд, намефаҳманд. Охир ин зиндагӣ аст. О, ин тоқӣ нест, ки ҳар рӯз алиш карда монӣ. Бигзор, ки якдигарра хуб донанд, ки дар зиндагӣ баъд ҳамдигарфаҳмӣ бошад охир. Занак, хуб гуфтӣ, дуруст мегӯӣ. Охир дар ҳақиқат, охир то худашонро нашиносанд, якдигарро нашиносанд, зиндагӣ сохтан наметавонанд. Ҳарчанд, масалан, мо кам вохӯрда бошем, лекин мо якдигарро шинохта Во, будем. мо Ҳамин хел не? бовардед, а? Гова мегона бино. Гова қоқ задане дав дуруст. Мана бидани гова қоқ задане беинсофе. Абу. Шога шог куча ба куча шикам куча сер мекунам говро бинем ба ҳол монда гова. Биё биё. Гишна да гишна. Гишна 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 гизала меша гов. Безанад ва. Ҳаме о пол намекунӣ ҳаме. Я гов мол я баме дишли. Ин биле дар ҳами дуруз имон абде гов қоғ зади ҳаме шуро. Бечора. О Ҳайталӣ. Биё, биё меҳмоно биё. Ҳайталӣ. Биниш ки боша. Ҳайталӣ бой. Оҳо. Меҳмонҳоро қабул кунед. Хонаи норуфта меҳмон мегӯянд. Биёед. Ина Ҳайталиш ҳам меяд. Биё ку Мулло Раҷаб. Э ассалому алайкум, ассалому алайкум, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Меҳмонҳоро қабул кунед. Меҳмоно? Лекин нашинохтум инҷо. Чӣ хел? Ой хешоҳот мешаванд. Гузаред, биё марҳамат, би. Би. Биёед, изо накашед, биёед. Биёед. Хонаи худтон монем бигиред. Биёед. Ассалом. Салом алейкум, красавица, чӣ хел? Хуш омадед. Ҳаминҷа дар Массачусетс. Массачусетс ки? Массачусетс ки мешид Эмин охи? Роҳбар ҳаминҷодам. Ҳамун кабинет чи дай? Ҳо. Истен ака ма иҷоза пурсидан накунад. Иҷоза? Да. Ки иҷоза мепурсӣ? Истен, мумкин нест даромадан. Хай. Парда, парда. Вай доимам хел зиқ шидеса. Ман намедонам чӣ кор кунам. Намехоҳам зиқ шава. Боя пеш мерам, доли. Ту бояд ҳамон маслиҳат додагӣ маро мекардӣ. Кадом маслиҳат? Чиҳайд биромад маслиҳат додагӣ? А духта ма ҷа зангир нестам, ки ҷо думдуми ма мебиёй ту. О, родной Массачусетс, салом алейкум, шерина. Сози хуби, саломатӣ хуба. Ҳама тинҷа? Тинҷа. О, ин ҳами тинҷи ки ҷоям духтарак ам думдуми мо омадеста, ам я портретак намекунӣ, ам я афти маро ҳамҷа бизанӣ. Чӣ ба? Ам дарома, хай, хи нахо ма зилён я бача ма худум я удасварани та патайёр. Ки ҷон думдуми ма коргаро танафаҳмондагӣ? А, шуд. Одами худмона. Кортон дида гире? Э, красавица, ягом ксерокопия попия бики бумон, хеле сохранить ки афтаки мара, ҳамҷо да бизан, хорошо? И чуҷа ғамон дод. Ака зиқ наша. Салом алейкум. И шогай чи, а? Дӯсти ман. Дӯстат? Парда. Пардабой чи хел, родной? Пардабек или пардабой? Пардабой. Просто парда хая? Намешин ака. Э, биё ма як бор ами креслои ами худу да бишинам, мегӯянд ки сернокай одама ба давлат мекунад, ами кресло ба давлат мекарда. Эхе ак мо даи дар корам неста, ами зеби худу дора. Кани эҳ, нигоҳ ки итальянския ё ки франсузския, малайзийския, и чӣ хелае? Родной? О, а Италия. Эҳ, ира биёхи ба хай, ки шумо нашкуфе, ки бушкуфа дига. Ида ба фикрам кам кам хеле хоба мебарад, а, родной ҷон? О, вай, ака миён монда шава, қафо мепартои хута. Э, родной насибат куна. Лекин почара боло намемона. Вай, вай барои миёна. Иҷа и чия и тиллоия? Массачусетс. iPhone 16 ака. iPhone 16? И нав биромадагия, а? И ба агане и айма чандаи? Хуб бинемаш. Охам хе бино хи намефаҳмӣ ту. 15 ака. 15? Родной? Нахоҳи аз на ба 16 бигарда, мо ба 15 бигардем. Ки ҷо да туғрӣ мегира? Манам ба наздикӣ гирифтам. Хай, баъд ту я ҳой намегӯӣ ки 16 биромада, охи мо авторитето нахо ба 15 бигардем. Оли акай бу вая пагашенера маҳкам кардаги нестем, оли вай рафтеса. Чӣ хеле пагашене, родной? И проблемаи ман неста. Пагашенеша худат сообразит кун. Ира чӣ хел сообразит кунем ба? Маркетплейси Эминшоп қатӣ. Маркетплейс? Бале. Вай чӣ хеле як вай хеле камтарак содатар кунем, як мо сғирои кучада хеле маркетплейс, маркетплейт. Ин маркетплейси Эминшоп ҳамин бозори онлайн, бозор дар интернет. Ҳамин Эминшоп да медрой, заказ мекунӣ, тамом. Массачусетс, ма дар хеле афсона нақл нака, а киҷо бирам бигирам ман? Хай, худам медром, ай тана заказ мекунам, ака. Ҳозир худат 25 дақиқа вақт дорӣ. 25 дақиқа? О, ҳамун сум дуюм этаж мерай. Ҳамун дуюм этаже ки гирифта будем? Бале, ҳамун ҷои Эмин сармоя аст ку. Ҳамунҷа бира, Эмин занг зад буд, тамом. И ай худат буд, и насибат кина, Радоҷон. Значит, ма мебарӣ ба? И 15 ай хай акира бо ягом шога да подарка мекунем. Эҳтиёт кихта, ҷиян чӣ хел ай, зайка созай, хубай? Шукр, ҳамаш хуб. Пардабо эҳтиёт кун, ягом занависка дар тори сарат назана бо. Ҳоли мерем хабар Радоҷон, гирем. биё як рӯз хабар гирен, ҳатман. Значит, ман ҳамуҷа бираму, ҳамун дуюм этаж цум бирам, ҳамун гапо, ҳамун гапо. Ҳамун гапо. Гап нест, родно, эҳтиёт кун, Гусел барори кунам. кор. Э, не, киҷо гусел мекунӣ, кору боро табиӣ. Хуб. Илоҳи омин. Хайрати қадам дафи кулли балоҳо. Қадам расид, бало нарасад. Омин. Ҳайталиҷон, камнамо намебинем ту дар қишлоқ. Ака домуло, ҳозир дар ҳамун кори мо дар ҳамун марказ ай, дар пойтахте бохӣ. Қати ҳамун Қудратуфо Худо қати яду деловой встреча дорем. Яду бизнес караис дидем, дидвижуста хай тоду дестем ҳамин. Камтар кор вазмин ай. Ака унҷа бо реша гирифта издем мо ҳам кам кам ҳамун суд рафта издем ака. Мо ҳам боду ҳаво бо камтар бине ҳаво қишлоқ бо каши. Ин қишлоқ ҷозиба дорад. Ай мекашам мебиёра. Хая бо омадем. Пай қадам дорида, и ҳаворо бин, офтобо бин. Як чанд рӯзе набудӣ, ҳамин борон буд, ҳар рӯз борон буд. Ту боронамон. Ино хешу таворои шумо. Манон, писари усто Ҳарон. Иноиш Гулмурод. Ва я ама доштен ку, номаш чӣ буд? Гулсара, Гулсара. Гулсара. Ма ягон ама надошту бохӣ? Я соз фикр кунед, доштегистед. Пушти падаритон. Модартон ҷудо, модар ҷудо, пушти падар як будем. Хай, шояд хай диёдум нест, лекин бовар шумо диёдум не, хеле анон, ҳанон, манон дар куҷо буд вай? Устоханон як дарахт гудакда ғалта бид, дасти шикаста. Устоханон падари мо, худо раҳматӣ, бастагӣ буд. Ягон омад дар дасти ман шикастагӣ ҳама 100% ай. Яку гудак буд, ё ту намондай да. Гудак беша дига. Ино ба нияти хайр омадагӣ. Мехоҳанд ҳамун риштаи хешу тавориро мустаҳкам кунанд, мустаҳкам. Бале, бале. Охир як духтар хайрӣ доштем, хайриш карда бирафт. Дигар духтар нест. Хади ки мустаҳкам мекунад хешу тавориро ино? Ҳайталиҷон, нодуруст фаҳмидӣ. Ино мана Гулмурод, Манонҷон, ино духтар доранд, духтарҳои қадрас доранд. Мехоҳанд ки боз ҳам хештаворӣ наздиктар шаванд, мустаҳкам шаванд. Дар коллеҷ мехонад. Коллеҷ да? Коллеҷи тиббӣ. Тиббӣ да, камтар ёш медиҳана, камтар ҷавонӣ мекунана. Мо ният дорем ки ҳамин Абуҷон, Абуҷонро гирем, сарша дута кунем. Э, домуло, ӯ Абу оли дар навбат ай. Ман овод нашуд, чӣ хел вай овод меша? Я тамада намеёнам ино. Ягонта паршикаста ина ай шавҳар ҷудо шудагӣ. Албатта, меёбем, меёбем. Бисёр шавҳар баромадагӣ. Хай, агар хеш тавор боши, авлод боши, ҳамин хел айна худтон тасаввур кунед, агар ҳамин ҷа зан мешид, ҳамин шумо ҳамин хел ба меҳмондорӣ мекард, ҳамин хел меҳмондорӣ мекард. Оле ҷуз бу сар мешид, э ёра буд, аввалпурсӣ буди. Бале, бале. Бачи кадом Гулсара гуфтӣ? Гуд бегам ин бура. Намебар дуро. Так, ҷо боше бача. Зам зай бош гирад. Ё, ақлан ҳами гудок мерам. Гуд гуд кардеса дарам. Ихмонам маҳкам карди арби буша. Бачаи хеле набуд, чӣ бало зада. Ин ҳами ин ҳами бо ситора шид ба фикрам, баъд ҳами реконёш дигар хи чагира. Мерем магазини горияро мебинем, боша боша, набоша мерем хона. Ҳама як чотка метавонем мишёфта. Е, акел шом. Салом алейкум. Суди боз боз. Сажон чӣ? Ҳама соза. Мешинде соза. Ай куҷо гаштиси? Хай бо аками куҷоро мегӯям, ки сарам вайрон мешавам. А, чо кард? Охи инаму чие ку? Ки? Унам хона ҷола Зафари Қоше ку? Аҳа. Унамро рафтам, ҳафт говша гирифтам, укол кардам. Ирӯз пулша метам, пагаҳ метам, пагаҳ дигар дар кресла иштага. О, рӯз задам, айним рей рӯза зада куфта рафтам. Оли ма дера зодрӯз дору, зодрӯз ма бигзаронам, ба пулта метам. Ма кор надорам, ма укола ма худморам кардам, пул ма биги битиу, ма вақт дорам ки ма ҳар рӯз дари хонаи ту биём бирам. Ҳамин коршона буд мекунӣ ку ба даст, ҳамин хеле матала ба даст мети, ба по медавӣ ку. Ман ба даст додум, ҳам ба по давидестам, ҳам ба сарам пул мана метард. Ҳамин кора буд кардӣ, бояд пешакӣ пула бигирӣ, ба кори мардака буд кунӣ. Акис хариди хитири гов шудем, ҳайвон шудем, мо барои мард. Зиқ нашавад, ҳамсояи бесмур. Не, охи, ҳамво ҳамин фақат амор ҳамсояу хеш тавор мебарад. Мара ай дигар ноҳия намебаранд охи. Мо ҳам фақат кори ҳамсояро буд мекунем. Мо зиндагӣ дорем. Ва мегӯянд ки Шомурод задай. Айби ҳамиё, мара ҳамиё ҳам хеп ҳами. Хеле хеле. Ин ва ҳам дарди хел дидаем, ака ҳамдардимона қабул. Чӣ дард бо? Мо сангака кофтесем ва япон намеёвем. Номи сангака наги, номша наги. Амора ӯ сангаки, ӯ сангаке меомад қатимон буд ко, чӣ хизмат кунам, ӯ сангак нест дигар. Ӯ рӯз ман дидумша. Чой мерехт, ман мехӯрдум. Оли чойш мерезим, мепартоя. Ӯ санг. Охи, о, қатим абу амраш дай. Ӯ абуе ки ман хунуш ташнаям, қатим амраш дай. Дигар гавзанӣ ҳама ҳамин гап мезанад, це дорад дар дуруш, це дорад. Це, це гап мезанад. Як бор мегӯм куҷо рафтем, Душанбера, Душанбе намегам, город ба будем, город ба будем мо. Город оли город, мурукҳои почош тангак тангак, майкачакҳои ин хеле. Хай, рӯзо мегузара, ин рӯзо мегузара амора, ҳамо ба ини тавбати ман зинда монд то ин рӯза, оли бо ман ганда буд. Абу, абу хуб. Бояд тамом мешид. Ӯ ба зарби доруҳои ман 7 моҳаву 15 рӯза таваллуд шудагӣ буд. Акира гап айни момона 7 рӯзаву 7 моҳаву 15 рӯза. Ман ӯра дар банка шир дода калонш кардагиям. Ман калонш кардагиям. Ман ӯра табиби доя биё даҳам гапа намегирад дигар. Ба чи дар як рӯз се воқеа шидагия, ба сарам вайрон шудагия, ба чӣ кунам охир? Город будай ку, бо мо магазини боре рафтем, гуфтем дар ҷои сангалӣ. Ман тамоми қишлоқа гаштам, на сангалӣ, на абу рафтан дигар тамом. Сангалиро ини хеле мебинӣ дигар. Ин телефон қати дигар тамом. Хотир табака сангалӣ. Биё бирем гӯш кунера. Охир дай ҷамот. Асабом, асабом ку. Як раги дигаш монда, ҳамон қайбай кор надист дар огурчи мезанем. Чӣ? Огурчи. Огурчи. Огурчи, ака ман сангалию абу шидум. Огурчи. Хайр, огурчия биё бирем. Рафтем хона, як там дорим як асабора ором кунем. Рафтем ки намеша. Биё, биё рафтем охир. Як бор гапи маро бигирем. Биё биё на боря дар кора, на огурчи эшти. Биё, биё марҳамат. Марҳамат. Хешу таворта биёфти ҳайдали. Ҳамун як че буд. Ҳамун каме буд. Кери мулло, як дуо текери. Илоҳи омин. Худованд бетавфиқ мо накунад. Бахт, бахти моро гӯхӣ. Илоҳи омин. Ҳамин Ҳайталиҷон, Ҳайталибоя соҳиби бахт гардона. Ҳамин як зани соҳибҷамола насибаш гардона, насиби рӯзиш гардона. Оши зани навша хӯрем. Омин. Хуш омадед, хуш омад. Хай салом га. Ама инро салом гуфтам. Хоб, хуш омадед, хуш омадед. Хуш омадед, олло, хуш омадед, хуш омадед. А, буҷои ту пиёда омадӣ? Мошин кардӣ? Мошина аҷо пихнут кардем ша. Ки будан ё? Абу, ҳамин бой ки мешидӣ, хештору бисёр мешидай. Ҳамин хешо пайдо шуд, омада изда ҳар ҷо, намедонам ки ани ки. Нами Гулсарай мега, аммата ки ки гуфта изда. Инам хешо? Хеш мегаре. Хеле дуои бахт додест, чӣ додест? Ҳа, дуо метиҳан, хай барои ҳамин кор, хай хеш омад, хай меҳмон омад. Дирӯз навбати тар ба фикрам, не? Чӣ навбати мана? Чӣ навбата? Чӣ кади ози авхот павхот? Ё хурмо охи. Шога, шога! Шхелай бихача! Ака гарени будай ку? Ҷерана, ҷерана, медонӣ? Каделак! Катилак? Каделак, катилак не, каделак! Ранг як биқача дошти ку, чӣ ном доштак биқат? Бишара меги ака? О, як биқачаи хеле мошини дошти. Ранги ҳавая неки. Ранги ҳавая диди охин родной. Ин мошини гарени медони зеби ки дора? Зеби ҳами гарени дора. Ман ҳамите дар суханут сакарда будум ки ҳами якта биқача ба ном тай шеринар. На ин биқача ба номи худат, ай номи Абушо туҳфа шога. Фаҳмидӣ? Худо гап нест ака. Боши родной, ин рақамошам рост ай ауксион гирифтагим родной, фаҳмидӣ? Э, ҳарфоша фикр накам, як гап ай ку мегӯянд ки каждый думает по мере своего испорченности, сағираю хеле испорченный наша. И ҳарфош каделаки сангалиай, фаҳмидӣ? О, ба худо. Каделаки сангалиай байни дута даҳда корот панҷ не, дига десятка шава. Родной ам десятка биза фақат, фаҳмидӣ? Гап нест. Яке сихераи хеле киртои сирх пирх напӯш ки дар назарам шум шудести. Мошни чизои сиёҳ гуфта будум таку ку будро я бишин ку ма бинум ту қаду қомату туғрӣ мегира ваи биқачакати. Баланд буда як ай Ин баланд ай ами ай боло нигоҳ мекунӣ, ба болои ҳайтали буҷиқ шад. Дига газа буҷиқ. Ку бинум та сағира ку мезеба та. Катилак ай? Не кателак, не каделак, не шигрим ту кай ами гапа ёд мегирӣ, безор шудум. Кадилак. Сарма сафед кади сангак. Ку мара нигоҳ кису? Кадилак. Сағира да зебид на. Кадилак. Кадилаки сангали. Аҷоиб, одаме ки ҳамавақт то обеда хоб мекард, чӣ хел шудае ки саҳари рӯз кати бедор шуда? Ягон кори зарур дорӣ, а, Амин? Гуфтам як кори хуб кунам, рост хестам омадам, ҳатто ки завтракам накардам. Вау, чӣ кор мекунӣ? Имрӯз ман худам тра ҷои корт мебарам. Не. Дар умрам бори аввал ман ба рах хест омадам. Биё пиши, биё. Не. Не, не, намешавад, ту мара медонӣ чӣ хешта худам хестам, медонӣ ку, эмина медонӣ, агар ту ҳозир наравӣ ку, эмина дига набинӣ. Не, шӯхӣ мекунам. Ши зебидам хештан, ганда зебид. Эй, кшо, Мира. Амира. О ты, о ты. Бинита багаз. Эй, маре хеле афсонӣ бобо калонта нақл наки, э, сев пусидагӣ. Якум гуфтӣ на якум шудак. Тамом биги сообразить ки и проблема тай, фаҳмидӣ? Якум гуфтӣ якум дамам то бега ждать мекунам, биги сообразить ки тамом гапи бисёр дар кор неста. Э, сағирача, ту чӣ қа дер кардӣ ту? Агар ҳами ту духтар мешидӣ ку, ози 10-та шу кардагӣ будӣ. Ака, бурутома хушну кардам, вай ришома гирифтум, калашува кардам хеле. Вай кардам вай. Мерем ака. Ти ба и афтат ки ҷо мерӣ? Чо кадай афт ма? А бача, ту ягон чиз дига надорӣ пӯшӣ? Охи ман ҳеҷ ҷо наравам, дига чӣ дорам охи? Ман ду курта дорам ки вай тобистона ака буд, дигаш сирха ака гуфтӣ напӯш. Охай бая намехари хитай аз ҳар формаи соз намегирӣ ба хита. А ака, охи ам як дӯст медоштам ки сообразить кардӣ, дига ака ҷо харум ака ҷон охи инами. Ем дерзкий акам ки мерем охири. Ягон дерзкигӣ надора. Ё гумша бирем, ам як спортивкача дорум, тангм шидагай, метемтай хеле чёткай. Мепӯшӣ мерем ки даи афтид шарманда мешем. Бай кам тарак рагардӣ та хушрӯ ку, қоматак та рост ки. Мешавам хеле. Мешава охи, хеле почота хушрӯ хушрӯмон, ягон да ҳаётат ягон мағш паш кардагӣ. Гуфтум ка ками оғил фақат. Қомата рост гир, ами қомат ами шери нар бояд ами қоматакш ҳамеша рост боша. Як қасам бина мега ки афси спортсмента. Ини хеле ҷувор чуворако аку. Ира биёхи бо ҳамун короша. Ту ягон бор хеле вохӯрӣ рафтагӣ, ягон духтарка свидания рафтагӣ? Не, охи, ҳам қишлоқ рафтам. Тамом? Бо накунӣ ки ами айхари хиндалаву гову гӯспанд нақла сар кунӣ. Номуду тонистан амбо бошам. Амбо? Дига чӣ мегӯ? Ай меҳру муҳаббат, ай муҳаббат гап зан, фаҳмидӣ? Кадомиша? Намедонам, очам гуфт ки я бачаи симпатичный красавчика. Суханои хушрӯ хушрӯ бигӯ, фаҳмидӣ? Инами ду таба фикрам. Аммо кутказардаш боша? Ҳо, албатта. Дидагӣ ту ягон сурат пуратша дидагӣ будӣ? Не, якам хима ҳам очам гуфтан ки хушпайвандем, хеле хушрӯ. Инами румолдориш ҳамо қад баланди қош пайванда. Рафтем. Нигоҳ кун, сини хун наместан охи. Қомата рост бигӣ, чеҳрата хандон бигӣ, ягон гапи лишний нагӯ, фаҳмидӣ? Гапҳо ҳамун гапҳо фақат, фаҳмидӣ? Кадомиш мешавад? Пеш биём. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Сӯзе духтаракҳои хушрӯ, тенҷе, саломатиётон хуба? Нағз. Хай, ба фикрам ки ҳамин шумо моро ҳамҷа интизоре, на? Шаҳ, да, охи шаҳ, шаҳ. Шаҳ, интизорем, ҳо. Э, саломат боше. Хай, номи ма просто Абу. Хай, бародари мо Сангак. Сангалӣ мегӯянд, ша, ки ман Сангакш мегӯям, просто Сангак айда барои ман. Хай, ки ӯ тараф ша бухтон, гуфти гапҳо ки сари соб ша меравад. Чӣ гуфтӣ, а, Шога? Очень приятно. Э, не. Номи ман Робиямон. Номи дугонам Нигина. Хай, Робия будай. Шога Робия. Хай, шумо агар не чақчақотон накунед, а? Мо хай кати Нигина гуфте, а? Бале, Нигина. Нигинахон кати як чарх мезанем. Хай бо суҳбатотона Меистод якам, хи? Туғри ай, баъд вай мекунем. Чӣ хел шумо? Нағз. Созе? Салом. Ва алайкум салом. Якам истод бузург мешид. Ҷуръатон зангирай? Ҳо, ҷурам зангирай, манам зангирам. Шумо чӣ кардем? Созон хубе? Мо меша соз, худоро шукр, ами гаштем ами тараф у тараф майда када. Э, вая нигоҳ нака, ки мо бояд ами суҳбатакҳои худмон кати бошем. Номтон чи ай? Робия. Робия? Номи ман Сангалӣ. Очень приятно. О, раҳмат. Шумо чӣ кораед? Кор бораи мо ҳамин шаҳр дай. Офис дорем мо. О, да офистон чӣ кор мекунед? Чандум курс? Сеюм. Сеюм курс шудагӣ, на? Чашмакот хушук буданаки. Медонам. Беҳтарин чашмако будан. Мо ҳамин вай ҳамин проблемаҳои мардумро решат мекунем. Кор мекунем, дам хеле дастгиришон мекунем. Зур. Шумо куҷо мехонед? Корит чӣ? Чӣ ба охи? Бояд ҳама чиза бифаҳмӣ? Охи, барои оянда фаҳмидан дар корҳои ку охи. Ман донишҷӯям. Куҷо мехонӣ? Омӯзгорида. Шумо чӣ? Шумо ягон ҷо мехонед? Не, ак мо ҳам нахондагӣ, мо рости гап ҳами як 5 солак шишта буромадем. Дига ҳами умрмон ба ҳами хайр рафтеста як. Куҷода? Мо ҳам дарунда, мо бачаҳои дарунем. Ҳам дарунда шиштагӣ буромадагием. Муаллима мешӣ? Ҳова. Зур. Бо чӣ манам муаллима? Муаллима. Кошки ман талаба мешидам. Чӣ? Мегӯм чашмон калон калон, хушрӯ. Ҳо, медонам. Ҳама мара мега барои чашмон. Чӣ механдӣ? Ҳичи, ҳами Як вақто як гуноҷин доштум хонада, чашмош чен чашмои ҳаваем, калон калони хушрӯ. Чӣ? Ту маро ба гов баробар кардастӣ? Э, не, вай ҳамун просто ҳамун вай қард накунам. Нарас, дасти мара то ҳозир ягон кас расидагӣ нест. Бибахшед. Озир чи, ягон ҷо кор мекунед? Озираш не, ака, озираш да кору бормон ами смотрящим, ами смотрящий ами территориё даем да. Мо ами ака одамои справи ами дунё да ду намуд одам ай, справедливый, несправедливый да. Ака, мо ами одамои справедливый человекем. Хулоса, агар ами одамои несправедливыйра обосновать мекунем, дар ҷошон мешинонемшон, ами тарафи ҳақиқатем да, фаҳмидӣ? Ой, хушрӯ. Ҳо. Мебурда боша. Як бор парида бинен ку. Обоз карда метонӣ, албат. О, метонам, теза мебарам, мебарам. Ин ами Робин Гуда тамошо кардагӣ? Хай, биё, худмон қигал ра гарем, хай адин байравем. Ҳа? Рафтем. Бачат занг назад. Ана, номаша гиру, гӯшаша каш. Ана, бачем омад. Хайр, чӣ хел? О, чӣ хел гузашт? Маъқул шуд? Гап зан охир, чӣ хел вохӯрӣ ба ту маъқул шуд? О, гап зан? Э, бача, гап зан охир. Э, отаҷонаш, оскут аломати ризогӣ. Ҳами очам рост мегӯям. Занак, ин писарат як вохӯрӣ баромада, ин қадар роҳгардиаш дигар шудааст. Агар хонадор шавад, чӣ кор мекарда бошад? Аз афташ духтар бисёр сахт маъқул шудааст. О, ин қадар духтарои бисёрро нишон додем, ягонташ маъқул намешуд. Писари оташ да. Як камтарак баланд гап зан, тамоман овозта нафаҳмидаистам. Май давидан нав омадум, як камтарак монда шудагим. Як 2 соат пеш занг намезанӣ, ҳатман медидем. Дар куҷо шиштагии ту? Аҳа, баъд Эмина нагуфтӣ, мерафт пешуд. Ҳатман пага занг занем, мебинем. Хита эҳтиёт кун. Ама? Лабаем инҷо. Қати ки гап зесабдӣ? Амира қати. Амира? Мара пурсид. Ҳа, тара пурсид. Дар куҷо будай? Занг зада, як ҷо шиштагӣ, ай худаш тоқа. Тоқа? Мара гуфт, пешшон биё, ма камтар монда шидагиём. Шояд ту равӣ пешаш. Фикри хуб. Фақат медонам, ман ҳозир ай хона биром, хонагиён намефаҳмам. Ҳеҷ кас ҳечи намегӯяд. Агарам пурсидам, ман худам медонам чӣ бугум. Рафтан гир. Шумо гап мезанед, дастгирӣ мекунед? 100%. Гап нест, омаҷон, ман яктада. Бесто, бесто, бесто. Ин чиза ай дастут гир. Че? Ин зиёдтиай. Рафтан гир. Нафаскашӣ осон шид. Раҳмат, ама шумо мефаҳмед, ама ҷон. Мургу макудай ҷиян. Шумо медонед, ки дар ҳамин дунё чизеро бихоҳам, аз дасти ман меяд. Ҳамин ту? Неми ман. Чӣ мегӯӣ? Ба чӣ шарт мекунем? Ба чӣ шарт мекунем? Банам калити мошин. Ма бой додам, не мошина ҳар ду худам метавон. Агар мо бой додем чӣ? Шумо бой додем, чизере ки ма бихоҳам, шумо иҷро мекунед. Ака, мегум, янга неста чӣ рӯз? Янга? Янга ҳар рӯз ҳамҷа вай администратор шай, вай обязанности вай ҳамия ки ҳар рӯз ҳамҷа да бояд боша. Ҳамин ресторана ку ҳамаш ҳамун ролик мекунад. Фаҳмидӣ? Ягон чӣ намехӯрӣ? Не, ака, ман дигар дар ягон ресторан қатъи худат ягон чӣ намехӯрам, ака. Бо барои чӣ? Ду се бор дигар равем, ҳамин ягон чӣ бихӯрем, дар сарам дигар мӯ намемонам. Ида бия, ака, ҳамара кам. Хек, вай вақта ҳамин чиз бояд мешид, агар родной. Бози худоро шукр, кисоҳо ғавс, кор боро айрӯи миллион рафта. Э, родной, я чой крепкий сиёҳ, чифр. Сообразить ки. Ҳамин саҳара аҳамияте додистам, шога, ҳамин чашмакот фақат ҳамин духтаракои хушрӯро нигоҳ мекунад. Ака, мегум, ҳамин сарша намешува чӣ? Ки? Ҳамин занг задаги ҳамин. Вай мода дай, родной, мода дай. Ту ҳози ҳамин чиза намефаҳмӣ. Вай милишка кадага, милированӣ кадага. Милированӣ. Хеле мегӯянд ки духтаро да ҳози мода дай. Та ҳаёте да ягон духтар кати хеле ягон отношение кардагӣ, ягон духтар кати? Не, ака, ман бачаҳое фикр мекардагӣ нестам, ака. Биё, мо бас кар. Не, ман изо мекашам. Аю фикрҳои мара ту гузаштагӣ, родной. Гӯш кун мара, ози бе. Боз мехезем, кати ё шинос мешавем. Не, ака, охи нака, илтимос. Ози нигоҳ кун. Оз бе. Ака, э, оз мезанам инаки. Бихӯр, анҷо гуфтум, бихӯр. Ҳамҷа шинам мумкин а? Биши, биши, шога. Хай, аку мегӯянд ки пеш аз оне ки суханутса мекунӣ, бояд шинос шавӣ. Хай, аку шиносоӣ ай чӣ сар мешава? Ҳамин номи исми шариф ҳам хене, шога. Хай, аку номи ма Абу, барои шумо просто Абу. Ин кас шогаи ма Сангалӣ. Хайр, сангак, просто сангак. Ай чӣ хеле ки ҳамин хитон меге, духтарако ҷигарик меге ку, ин сангак не, ҷигарикай, ин ҷигарика, нигоҳ кунеша. Раҳмат, ака. Рости гап, мо ҳамуҷа наблюдать кардестем, ҳамин освещение ҳамин заведениера мат кардести ҳарда. Ба фикрам ки ягон агрегати роғун рост ҳамин тарафи хитон направить шидага. Шуморо ки гуфт биёен даиҷа бишинед? Мегӯм, ягон бор ҳамин моҳ кати батл кардагӣ? Хушругит, бовар ки, моҳ, ба фикрам ки дар хушругӣ рашк мекунад. Инам батл кардага? Э, вай, вай рақиби, соперники офтоба. Ти хушругира би, яркоста би. Хезен, хезен, бирен наиҷа. Ё ҳами клубника ширинӣ мезадиянд ки иқа чеҳраҳошон ширин буданд. Ин ҳамин мо ки ҳамин сиғеро ки фақат ҳамин чикрив сиалафе мезанем, автомона би. Ака, пули я ки метиҳа ба? Кай Истанбул рафтанӣ? Хабаргирӣ оиларо. Ма 8 маҳ ҳамиҷама, иншалло, маҳа соли 2025, маҳа дуюм. Моҳи дуюм, феврал ба. Феврал мерам, иншалло. Ин хушругира биёхе, ҷони ширин, гап надорам ба ай хушругит. Умед, камтар бест. Маҳалиш, Метинҷон, кортона кардан гиред. Пеши ваё бурдестӣ? Худом мебарам кортака. И хушругии ширинии шумо моро ҳамин. Чой. Э, официантка, охай чой овардӣ, ба рехтанша ки сообразить мекунад. Чой чӣ шид, чой? Бахшиш, да, нафаҳмидем ки дастатон банданд. Приятного аппетита. Бача, ту чӣ овардаи мода? Асал дора? Асал да бартон шитагие. Не, ак мо хеле асалҳои ҳамиҷа мудам ахло. Иё шириниян. Чойи сиёҳ гуфта, ака, чойи сиёҳ тамоман. Ман чойи кабул гуфтум, чойи мардак. Чи аҳволай? Приятного аппетита. Шитан гирем. Ба ҳазур. Мебахшен. Ҷои ҷамъиятия ай ба намедонен бачаҳои калон, мардако. Амо не ки мо чойи сия заказ кардем. Алиш мекунем. Барои хушругӣ ҳамиё як чайкаватса мекунем. Соз соз гап занен, официантам одам ай. Даста гир. Ягон проблема? О, ту чӣ проблема ҳал кардани? Дар кор шава, ҳалш мекунӣ. Бубинем. Ин проблема мурға ҳал карда наметавонам. Чӣ гуфтӣ? Чӣ мегӯӣ, шарт кунем? Ҳо, мекунем. Қабул? Қабул. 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 Мохитои беалкогол. Ном духтара дидӣ? Айраагардиёш маълум ай, ки ба иқавқа гардан наметавад. Номи духтара мегӯй? Ному духтар. Як ҳафта пас дар пеши мошини ман мешавад. Ӯ як гап ҳастай ку, мегӯянд майдон ай далерай. Барои ҳамин бача нависондагиям. Рост мегӯй. Марамат. Далерҷон, калон гап задеса, биё хита шарманда накун. Тамошо кун. Мегӯй метавонам? Дима не. Алайкум салом. Мегӯм, и духтараки хушрӯ чӣ дарду ғам дошта боша, ки дараҷа тоқа? Аз худашон пурсед. Кадом намудча нӯшидастен, духтара? Бармен, як тамада маами. Хоб шудааст, акаҷон. Духтарак, номи ман Далер. Номи шумо чӣ, духтарак? Далер, ба фикрам, шумо ҷотон давай тарафа. Нохост яке иҷоат на? Ман шинос намешавам. Неки магар шумо шинос мешавам, номи ман Амира. Амира. Бисёр шод шудам, Амира. Ман чӣ хел бачаи хушрӯ, неки бе ягон духтараки хушрӯ. То ҳамин вақта ягон духтари бадил ман наёфтам, лекин ба фикрам пайдо шуд. Ау. Кия, бача? Бача, кия? Забра занята. Мебахшед. Бародар, як дақиқа. Як дақиқа. Ҳозир без, духтарак хушрӯ, як дақиқа. Ай ҷо намера, ҳозир мебинем. Чӣ мошина? Баки дастак, гап. Э, ту беақлӣ чӣ? Алло. Милиция. Зинак табиги сғера дар ҷонум зади ранги занбури бингак малакасос. Ҳами очам мегуфт ки қати отам қати ҳами абу нагард, ахир куни турма мешинӣ. Ина турма омадам, мара мекуша очам, ба худо. Е, зинак табиги, ози мумкин ҳами 10 секунд накаша меброранд мона ҳамиҷа. А бачамо ба хумона обрӯ дорем охи. Ина гуфтум ку ина меброем. Ина язна омад ба сармона. А бача, барвақттар намебиёи ту охи? Бишинем ҳамиҷа ҳами хел охи. Акай, саросима нашав охи. Гап байни хидмон, ози ҳама мо як лодка даем. Чӣ хеле лодка? Иҷа турма, турма, фаҳмидӣ? Сағирам, мегӯм, ин банк банк ҳамаро банкрот кардӣ чӣ? Не, чӣ ба банкрот мекунам? Банк банки хидмон. Ами як ҷода як ҷавонида мешак охи. Яки задем да. Ба хайр охи. Ғалтид. Зинда. Шумо чӣ кардед? Тинҷа? Мо я бандара, я шайкара мочка кардем, фаҳмидӣ? Хай, хеле пастию баландӣ дар сари любой мард мебиёяд. Ин мардак зиндагӣ дар бояд ҳамаи чиза бинад. Хай, яке шогаи санга кард ва фикр мекунӣ, я дигарита нағз мешиносӣ. Хай, бо гуфоратон як бор дига яъне дарунда шинос шавӣ. Мешиносам. Ба фикрам, кам-кам туёда мера рақс мекунад. Хай, ку биё биши, яке азна ку я чорта чахчахон, яке ку чӣ гап, хабарҳои бизнесо чӣ хелай, мусафеди падар чӣ хелай? Ҳамаш хуб. Битонай? Ва чӣ будагани битона? Баъд ягон чизи мулоим ранги креслай ва диван бури сахта битон ба хунукай охи. Сағира, ҷа чӣ хуни очата? Ҷара дурун мегам. Хай, шароит нест охи. Иҷа бо намешавад двухспальный кровати биёрам? Отопление надорам. Отопление. Хунук намехӯрем ба шумо? Мачалкҳои креслои итальянские ки дар банк мешинӣ мегардӣ. Ҷара дурун меган. Ҳамин ҳози момент ҳайдар ҷоша ҳамин азната мегум, ҳамин даруна як бичинем, мегум, як мошкаш кунам, чӣ хелай? Беохи, ту ҳеҷ кор накун, фақат буқавша, буқав неки ман мардани бизануша. Чӣ гуфтӣ? Чӣ фиш-фиш мекунӣ, қанд? Хай, роднойо, зиндагӣ гуфтум ку хе пастию баландиё дорад. Бояд пастию баландиё да сабру тоқат кунӣ, фаҳмидӣ? Хай, чиа, чанд бор омадем иҷара, як қимат чи иҷара хурда кардагим кардем. Хай, барои ҳамин бояд сабру тоқат дошта бошӣ, фаҳмидӣ, сангак? Бишку иҷа чӣ қад тов хӯрдестен охи, мегӣ ки дар резортон ягон занбур дуромада боша. Дилам танг шудеса, ака, дилам танг шудеса. Шумо чӣ тоқат мекунед? Хай, дили даи 5 дақиқа танг шуда, одамо 5 сол шитан буромадан, одат кардагим, закалённый шудагим, родной. Ами нафаскашӣ аллакай қиин шудеса. Накаш нафас охи, чун мекунӣ нафасро мекашӣ? Хай, охи, рост не, охи, нафората набиём иҷо. Вой, мара чӣ хезад! Яъне шарт намекардӣ, зур мешид бача. Ке дуф када мара даст бардошта? ку бачае кияй ку Қудратфо Эмин меганиш. Ки Қудратфо шумо? Мана фарқ надора, Эмина, Пемина. Майра лебохи ҷазоша метам. Наханде, чӣ механдӣ? Наханд, трам гуфтестам. Боз ягон кас аз шиками очашоз набаромада, ки мада даст овардора. Ман наханд гуфтестам, марди тира. Фаҳмо? Далер, Далер. Майдон аз Далер аст. Ура, ман миём. Дасте? Далерҷон, кори кардагиша кард. Дар кор нест дига биёем, наёем. Ҷавобша мегала. Ҷавобша дод аллакай. Ака, ба худои хеле шанс намешавам. Биё ба қабшамаям бизанамша, мегӯм. Дилма холӣ кунам хоҳӣ. Як удар, ду удар мезанамша, тамом. Ҳамин шобад ку путот кардеса, ганда нафордеса. Мехрози намекун чи. Мезана як ба як. Ман тайёрам. Хати як мушта тоқат намекунам. Ку хел биё, ку мебиём мешинам, биё ку. Э, э, бестиёзи сарусема нашавед. Иҷа дарун правилои худша дорад. Якум, ростуҷанг меша, фаҳмидӣ? Фақат мушт катӣ. Аймиён поён намезанӣ. Ҷои асосида намезанӣ. Бай ҳама муҳимаш, ягон кас даъво намекунад. Ина инҷа да чизе мешавад, байни химонда мемонад. Фаҳмидӣ? То довольный гуфтаантона кадомед ки довольный ки гуфте, басш мекунӣ. Розӣ? Розӣ? Тамом. Таваккалтон ба Худо.